ҳангоми дуздӣ дар бонк ғоратгаре ба тарафи одамон дод зада гуфт: ҳеҷ кас аз ҷой наҷунбад, зеро пул ба банк тааллуқ дорад. ҳаётатон бошад ба шумо. ҳамаи одамон оҳиста ба замин хобиданд. ин консепсияи тағйирдиҳии фикронӣ ном дорад. зане оҳиста хестан хост. дӯст боз дубора дод зад: илтимос охир, мо фақат банкро ғорат мекунем. ба шумо ҳеҷ осебе нахоҳад расид. ин моҳир будан ба кори худ ва моил шудан ба чизҳое ки туро омӯхтаанд мебошад. ҳангоми баргаштан ба хона ғоратгари ҷавон аз калонӣ пурсид: пулҳоро магар ҳисоб намекунем? ин қадар ахмақ нашав охир, ин пул хеле зиёд аст. фардо дар ахбор эълон мекунанд ки банк чӣ қадар аз даст додааст. ин бо таҷрибагии инсонро дар кори худ нишон медиҳад. баъдан раиси банк аз бухгалтераш хоҳиш кард то ба милитсия занг занад. бухгалтер гуфт: биёед 10 миллиони дигар худамон бардошта бори ғоратгарон кунем. ин чиз ба фоидаи худ истифода бурдани ҳодисаи номатлуб ном дорад.